салом бинандагони гиромӣ, барномаи ахбори озодӣ бо хабарҳои охирини Тоҷикистону ҷаҳон пешкаши шумо мешавад. Имрӯз 16 апрел аст. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барнома. нархҳои баланди маводи хӯрданӣ дастархони рамазонии мардуми Тоҷикистонро имсол камранг кардааст. мева мехаридем, мева наметонем дига харида. гӯшт, мисол гӯшти қадар қимат шидай. дар ҷустуҷӯи адолат модари як зиндонӣ дар шаҳри Ваҳдат аз мақомот тақозо дорад ки омилони бадрафторӣ бо писараш муҷозот шаванд. соати 5 саҳар вақти хоб уста меорам 5 каса оби ҷӯш дар сараш мерезам бачам. шаҳрдории Хуҷанд баҳси шаҳраки чиноиро ки дар рӯёҳо монда буд ва дар охир боиси эътироз дар тақсими хонаҳо шуд ҳал кард. ҳамаҳо курпактои кадим, як курпактои кадим, ҳамаҳош ба ҳамаи хостагиҳои гифта. шурӯъ мекунам аз хабари дигар. марде ки субҳи имрӯз бо нашри як навор гуфт худ ва кӯдаконашро оташ мезанад, ҳоло дар идораи мақомот аст. дар ин бора раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе хабар додааст. ин мард дар навори видеоӣ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садо барангехт бо гирья гуфт нозири минтақавии ноҳияи Шоҳмансур ӯро зери фишор қарор дода мехоҳад зиндонӣ кунад. ӯ аз раҳбарони Тоҷикистон хост ба додаш бирасанд, вагарна чораи ба ҷуз аз оташ задани худу оилааш боқӣ намемонад. мақомоти интизомии пойтахт гуфтанд феълан ба ин хонавода хатар таҳдид намекунад ва қазияро таҳти омӯзиш қарор доданд. нархҳои гарони маҳсулот дар бозор дастархони рамазонии мардумро хурдтар кардааст. сокинон мегӯянд мисли солҳои қабл хони онҳо дар вақти ифтор дигар мева ва гӯшт надорад. ҳамсуҳбатони радиои озодӣ дар хиёбонҳои Душанбе гуфтанд мақомот набояд танҳо тамошобини вазъ бошанд ва барои поён бурдани нархҳо роҳе пайдо кунанд. барод Юсуфӣ ва Моло Раҷаб Юсуфӣ мавзӯъро идома медиҳанд. дастархони рамазонии мардуми Тоҷикистон имсол назар ба гузашта камранг ва хурдтар шудааст. сокинон мегӯянд даромади онҳо дар ҳоли афзоиши нарху наво ба харҷи зиёд имкон намедиҳад. маоше ки масалан ман мегирам 700 сомон бо 4 та масалан кӯдак, шавҳари ман дар Федератсияи Русия ҳеҷ вақт дар унҷо ҳам карантин кор нест. ҳеҷ вақт ба 700 сомон дастархони масалан суфраи якмоҳаи рамазони ман дуруст чида намешавад. сокинон бо иллати гаронии нархҳо маҷбуранд ки аз хӯрдани бархи маҳсулоти ниёзи аввалия ки барои шахси рӯзадор зарур аст даст кашанд. мева мехаридем, мева наметонем дига харида. гӯшт, мисол гӯшти қадар қимат шидай. бо тимбол ёзи раҳҳо маҳкаманд ки моҷиро кор рафтан наметавонанд ки кор кунанд. мевагиам мевондем ҳар гӯштам мегирифтем аввал соли гузашта. ҳозир аввал як моҳ ба 2 бор 3 бор гирем, агар ҳозир як бор мегирем ё 2 бор мегирем. мардум нигаронанд ки агар мақомоти масъул бо ҳар роҳе ҷилави болоравии нархҳоро нагиранд, на танҳо хони рамазонӣ, балки хони идонаашон тиҳӣ аз бисёр нуқлу наво хоҳад монд. пур равған арзон буд, тухм арзон буд, пухпаз дастархонда мешид ҳама кор кардан. имсол не, имсол намедонем чӣ кор мекунем, оиле ки хуҷаи нигаҳ мекунем. коршиносон бар инанд ки мақомот барои танзими нархҳо набояд аз таҷрибаи фишор ба тоҷирон истифода кунанд, зеро дар гузашта ин таҷриба ноком буд ва боиси камчинии маҳсулот дар бозорҳо мешуд. ягона нақша давлат метавонад дар поён кардани нарх аз ҳисоби ҷуброн кардан метавонад ҳамин усул истифода барад. вагарна ин бозор аст, бозора қапигаам намешавад. ба тоҷирам ҳеҷ вақт ба зарари бигем ки хазинаш кор намекуна. давлат метавонад ҷуброн кунад, қатъи масалан бортаъминкунандаҳо як созиш ё гирад, ҷуброни маблағи зарурӣ ба ёро ҷуброн кунад. оҷонсии омори Тоҷикистон дар гузориши ахири худ гуфтааст, танҳо дар моҳи март нархи маҳсулоти хӯрокворӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 2.5% боло рафтааст. ба ин феҳрист маводи ниёзи аввалия аз ҷумла картошка, равған, шакар ва гӯшт шомил мешавад.
барномаро идома медиҳам. Як соли пеш дар ҳамин рӯзи 16 апрел додгоҳи шоҳмансури шаҳри Душанбе Далер Шарипов, рӯзноманигори мустақил ва фаъоли ҷомеаи шаҳрвандиро ба 1 соли зиндон маҳкум кард. Далер ҳарчанд айбномаи барангехтани кинаву адовати миллӣ ва мазҳабиро қабул надошт ва худро бегуноҳ медонист, 1 солро дар зиндон гузаронд. Бо озод шуданаш ӯ ваъдаи як мусоҳиба бо Радиои Озодиро дода буд, ки ахиран бо талошҳои ҳамкорам Шаҳлои Абдулло ба иҷро расид. Далер озодӣ муборак бошад. Хуш омадед ба барномаи мо. лутфан мегуфтед ки ба ҳукми додгоҳ чӣ баҳо медиҳед? Дар он нуктае буд ки шумо эҳтимолан қабул дошта бошед. рости ман ҳамон рӯзи 16 вақте ки сухани охирон ба ман дода шуд, ман дар ҳамон ҷо гуфта будам ки ман дар ҳамин бахш, яъне дар ҳамин қисми ҳамин модда, яъне барангехтани кинаву адовати миллии худамро гунаҳгор ҳисоб намекунам ва ин сухани охирини ман дар додгоҳ буд ва ман то ба ҳанӯз дар ҳамин фикри худ ҳастам. оё аз қабл медонистед ки боздошт мешавед? агар бигӯям кулан бехабар будам, нодуруст аст. агар бигӯям пурра огоҳ будам, ин ҳам нодуруст аст. ман аз соли 2015 вақте ки ин ҳодисаҳое ки дар кишварамон рух дод ва қисме аз мардум ҳиҷрат кардан, қисме фирор кардан, қисме мавқеашонро тағйир додан, вақте ки ман дар ин кӯчаҳои Душанбе мегаштам, ба ҳар коре меомадам, мерафтам ё бо дӯстонам суҳбат мекардам, аксар дар раҳ ё ки дар нишастҳо ба ман ҳамин пешниҳод мешуд ки мо биравем, шояд рӯзе боздошт шавем. ин чиз буд, мақсад бисёр таъкид мекардан баъзе афрод ва ман ба ин сол ҳамеша посух медодам ки мо чӣ кор кардем, яъне муртакиби чӣ ҷурме шудем, муртакиби чӣ ҷинояте шудем ки бояд боздошт шавем. магар дӯст доштани ватан, магар эҳтиром ба қонунҳои ватан, намедонам магар гуфтани камбудиҳо ё мушкилиҳое ки дар ҷомеа ҳаст, ин ҷиноят аст. ман эҳсос мекардам ки шояд як рӯзе, шояд бо як сабаби ночиз ҳам бошад, ин ҳодиса ба сари ман биёяд. албатта ин эҳтимол ва эътимоди 100% набуд, вале як нигарониҳои вуҷуд дошт ва ҳанӯз ҳам ин нигарониҳо вуҷуд доранд. бинандагони азиз, шакли пурраи ин суҳбат ба зудӣ дар саҳифаи Озодӣ видео гузошта мешавад. тамошо кунед. салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан, фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. бале, хабарҳои Радиои Озодиро пайгирӣ кунед. пайвандони як маҳбус ки бо ҷурми дуздӣ дар зиндон аст иддао доранд ки чанд зиндонии дигар ба сару баданаш оби ҷӯш рехтанд. онҳо мегӯянд ин ҳодиса дар зиндони шаҳри Ваҳдат рух додаву ҷабр дида ҳоло дар бемористони маҳбас зери муроқибати табибон аст. масъулони зиндонҳои Тоҷикистон то ин лаҳза қазияро шаҳр надоданд. маълум нест ҳодиса чӣ гуна ва бар сари чӣ иттифоқ афтодааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло. фарзанд ман ба ӯ ҳолате ки дидам, ягон модари дунёро намехоҳам ки ба ҳамун ҳолат фарзандша бинам. ай сарш, ай ҳамин сар дар вақти хоб буданаш. Савринисо Саломова аз бадрафтории чанд маҳбус нисбати писараш ки ҳамроҳ бо ӯ дар зиндони шаҳри Ваҳдат адои ҷазо мекунанд, нигаронӣ дорад. ӯ иддао мекунад ки писараш дар зиндон аз сӯи чанд маҳбус бо оби ҷӯш сӯзонида шудааст. дар хобуш соати 5 саҳар вақти хобушта меорам 5 каса оби ҷӯша дар сараш мерезам бачам. инам хед и гӯш и қак шидагиай шланг мондагиян ина бовар накне, мада бовар накне, нами одам давлат вай кна брава ҳавая бина ки ба чӣ аҳвол овардагиян. ду даст рагои нахе кашолаи нахе истодагияй бачаҷон. Саломова мегӯяд то ҳанӯз писараш дуруст ҳарф намезанад, то асли қазияро аз ӯ пурсад. ҳоло ин модар аз мақомоти зиндонҳои Тоҷикистон мехоҳад омилони ин бадрафторӣ бо писарашро ҷазо диҳанд. вай мегӯяд Салоҳиддин писари ягонааш аст ва умед дошт ки пас аз адои ҷазо ислоҳ шуда дар пирӣ ба падару модар кӯмак мекунад. чун давлат накардам ё маҳбуси ранги амраи ба чӣ ма борем фармон метиҳам мега 5-6 литрова меоран дар ҷои ховуш мерезам. ҳамин айрӯи адолата. талошҳои Радиои Озодӣ барои дастрас кардани шарҳи расмии ин ҳодиса
аз сӯи масъулони зиндон то ин дам бенатиҷа буд. маълум нест маҳбусоне ки бо Салоҳиддин Саломов чунин рафтор карданд киҳоянд ва ҷанҷол миёни онҳо бар сари чӣ иттифоқ уфтодааст. ин ҳам ки оё афроде ки чунин рафтор карданд ҷазо гирифтанд ё не дақиқ нест. дар ҳамин ҳол яке аз пизишконе ки ба табобати Салоҳиддин Саломов машғул аст гуфт бар асари оби ҷӯшида бештар аз 40% бадани ӯ сӯхтааст ва табобати ӯ дар бемористони зиндон идома дорад. Савринисо Саломова мегӯяд аз сабабе ки шароити хуби зиндагӣ надошт писараш дар мактаб-интернат бузург шуда баъди берун шудан аз он дар соли 2017 бо ҷурми дуздӣ ба 10.5 соли зиндон маҳкум шуд. рӯзи шанбе 25 сола мешуд духтарҷон. вай ай дунё чӣ дид вақте мерафтум очама аями корҳои кардагим пушаймону бахшиш пеши помда мешиш очаҷон ман хай ман беақлӣ кардам оча мара бубахш давом накума мара ғам наметиям мегу. як манбаи радиои озодӣ бидуни бурдани номаш гуфт воқеан чунин ҳодиса рух дода ҳоло Салоҳиддин Саломов дар бемористон табобат мешавад вале ӯ аз ироаи ҷузъиёти бештар худдорӣ кард. зимнан муноқиша миёни маҳбусон дар зиндони шаҳри Ваҳдат бори аввал нест ки расонаӣ мешавад. дар гузашта низ бар асари як ошуби хунин дар ин зиндон чанд тан аз нозирони маҳбас ва зиндониён кушта шуданд. мақомот гуфтанд ин ошуб аз муноқишаи байни маҳбусон шурӯъ шуда ба занозанӣ ва куштори ҳамдигар анҷом ёфтааст. ҳоло меравем ба шимоли Тоҷикистон. гурӯҳе аз сокинони шаҳри Хуҷанд ки 6 сол инҷониб мунтазири хона дар шаҳраки чинӣ буданд дар минтақаи дигар соҳиби манзил шуданд. чанд рӯзи пеш теъдоде аз онҳо дар назди бинои ҳукумати Хуҷанд ҷамъ омада хостанд масъалаи онҳоро ҳал ва аз иҷоранишинӣ халос кунанд. ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ мегӯяд ба ин сокинон аллакай калиди манзили нав супорида шудааст. 32 сокини маҳаллаи Раҳмон Набиев дар шаҳри Хуҷанд ки ширкати сохтмонии марбут ба шаҳрвандони чинии Ҳуснора 1 соли 2015 ҳавлиҳояшонро вайрон карда ва аммо ба ивазаш бинои нав насохта буданд аз маҳаллаи 18-уми шаҳр соҳиби хона шуданд. ин бинои нави 9 ошиёнаро ҳукумати шаҳри Хуҷанд сохта ва Фирдавс Шарифзода шаҳрдори он ба сокинон супурдааст. ин оилаҳо 6 сол боз дар хонаҳои иҷора зиндагӣ мекарданд. ҳарчанд харҷи иҷораро ҳукумати Хуҷанд мепардохт вале ба таъхир афтодани сохтмони бинои нав онҳоро нигарон карда буд. қисме аз ин сокинон рӯзи 13 апрел бо талаби бозпас гирифтани хонаҳояшон дар назди бинои ҳукумати ин шаҳр таҷаммӯъ карданд. ҳама мо ба азобу машаққат мехоҳем хай ин рӯзои каси сар мекуним ку хурсандиша мегӯем ҳамаш нақ шуд. ҳама мо курпатои кадим як бай курпатои кадим ҳама мо ваҳмои хостагиҳои гифта хеле ҳичи вайди шудагишни нофаҳмигӣ хеле вайди шудагишни ҳама хурсандона курпатои гифтӣ. тарҳи маҳалла ки онро Чайнатаун меномиданд дар наздикии руди Сир моҳи августи соли 2015 бо мудири кулли ширкати Пекин Ҷао Шинҷо ва гурӯҳе аз меъморони чин ниҳоӣ шуд. бар асоси тарҳ дар ин ҷо бояд 15 бинои бисёртабақа барои 1200 оила, мактаби 4 ошона ва дигар иншооти иҷтимоӣ сохта мешуд. шаҳрдори Хуҷанд мегӯяд ин ширкат бо сабаби баланд будани сатҳи об ва масъалаҳои дигар шаҳракро насохт. масъалаҳои дигари байни мақомоти Тоҷикистон ва ширкати чинӣ ва зараре ки аз ин тарҳи иҷро нашуда пеш омад маълум нест. ҷониби чин то ҳол дар ин бора изҳори назар накардааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. хабаргузоришҳои дигар чун ҳамеша бинандагони азиз дар сомонаи Радиои Озодӣ зернишони www.ozodi.org гузошта мешаванд. навораҳои видеоро дар саҳифаи Озодӣ видео тамошо кунед. барои шумо азизон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳам. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар як шумо бошад.